дар ноҳияи Балҷувон 5 ҷамоати шаҳраку деҳот мавҷуд аст. Сарихусор яке аз ҷамоатҳои дурдаст мебошад. аз маркази ноҳияи Балҷувон то деҳаи Шайдон 36 километр роҳ аст. барои тай кардани ин масофа аз сабаби дар минтақаи душворгузари кӯҳсор, хусусан қадқади дарёи Сурхоб будани роҳи мошингард 2 соат вақт сарф мешавад. табиист ки дар фаслҳои гуногуни сол бинобар боришот, баланд шудани оби дарё ва ҳатто сард шудани ҳаво рафтуомад аз маркази ноҳияи Балҷувон то деҳаҳои охири ҷамоати деҳоти Сарихусор барои сокинону меҳмонон машаққатталаб аст. мавриди зикр аст ки барои бунёди роҳи мошингарди аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаи Балҷувон Сарихусор аллакай тадбирҳои амалӣ рӯи даст гирифта шуда, корҳои сохтмонӣ дар қитъаҳои алоҳидаи ин масири душворгузар бо маром идома доранд. роҳи мазкур яке аз лоиҳаҳои муҳими инфрасохтори нақлиётӣ дар минтақа ба шумор рафта, дар масофаи умумии 54,1 километр ва паҳнои 10 метр дар 2 қитъа бо назардошти инфрасохтори зарурӣ бунёд хоҳад шуд. албатта сохтмони роҳи мошингарди Балҷувон Сарихусор дар баробари рушди иқтисодию иҷтимоӣ, баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинон, рафтуомади бемамоният дар ҳама фаслҳои сол, ҳамзамон барои ҷалби бештари сайёҳони дохилию хориҷӣ, рушди инфрасохтори сайёҳӣ дар ин минтақаи баландкӯҳи кишвар ки дорои табиати нотакрор ва назаррабо, олами ғании набототу ҳайвонот, шаршараю рудҳою хурушон, чашмаҳои шифобахш ва ёдгориҳои таърихӣ мебошад, заминаи устувор мегузорад. мавзеи Сарихусори ноҳияи Балҷувон дорои ёдгориҳои фарҳангиву таърихии қадима, кӯҳҳои сарбасамо, табиати зебои нотакрор, шароити мусоиди иқлимӣ мебошад ки яке аз минтақаҳои зебоманзар ва нодири ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. На территории Балҷувонского района выявлено не так много памятников, потому что район горный. Практически долин там нету. Сохранились кое-какие участки небольших террас, нижних террас и все. Поэтому большие города там создавать просто было негде и невозможно. Хотя через Балҷувон проходил один из отрезков, регионального отрезка Великого Шелкового пути, который связывал южную ветку, которая шла по северу Афганистана, потом выходила на Памир, дальше двигалась в Китай, и Каратигинским маршрутом. Вот одна из этих региональных веток, она проходила через Балҷувон.